аз маркази ноҳияи шаҳри нав то расидан ба соҳили кӯл 38 километр роҳ аст. аз ин бештар аз 3 километр роҳи кӯҳиро пиёда бояд тай намуд. кӯл дар шимолу шарқии дарёи қаратоҳ мавқеъ гирифтааст. сарчашмаи оби кӯл дар темурдара пиряхҳои каме болотар аз мавзеи мобуда мебошанд. об аз он ҷо тавассути ҳамин сой ҷорӣ шуда ба кӯл мерезад. тавре гуфтем ҳоло тирамоҳ аст ва об нисбатан кам гардидааст, вале бубинед дарёчаи хеле зебост инҷо. аз об нӯшиҷон кардем. лазизу хуштам, вале хеле сард. охир сарчашма на он қадар дур аст кӯ. инҷо обу ҳаво лаҳза ба лаҳза тағйир меёбад. ин дар навор ҳам маълум аст. давоми чанд соат атрофи кӯл гашту гузор кардему наворбардорон бо завқу шавқи беандоза наворгирӣ намуданд.